Барои ман марҳамат, мувофиқи талаб Тойота Камри 2 XL гибрид. Нигоҳ кунед, мордош, фарош, бамперош ҳамаш аз худаш будааст. Солаш тоза 2011, 2011 03 будааст. Тонировкаи 50% дорад, тонировка, ҳуҷҷат, утилизация ҳамаша 20 рӯз пеш гузарондагӣ будиям. Салон аст, бардаро. Мошина даже мойка ҳам накардем, бардаро. Срочный пул дар кор аст, нархи беҳтарин монда истодем. Нарха бинед, бардаро, 99 ҳазор сом срочный, охири нарх бе савдо. Ана дискош, дискои Камри панҷи, балонош дар ҳолати хуб, это дараш хароштагӣ доштааст. Кузова нигоҳ кунед, чӣ хел аст, бардаро. Ина стопои ақибашам аз худаш аст. XL салона тамошо мекунед, мотор 2,4 мешавад. Гибридҳо ҳамаш моторошон 2,4 аст. Марҳамат, ҳолати салончаша, бардаро, ина нигоҳ кунед. Баъд нест, бардаро, хушрӯ мойка мекунед, аршикачошам кожа, кожа салонаш барои кожаный салон аст ку. Нест ключ доступ на инҷо чӣ хел будааст. Ана сиденье лифт ҳар ду тараф мешавад, вин-код, 2011 моҳи 03. Ана боз чӣ дорад? Пробегаша мебинем озир. Салончошам хушрӯак, на гибридош хушрӯ, барои ки ягон ошибка надорад. Ним бак бензин доштааст, 225 ҳазор мил пробег доштааст, бародаро. Монитор, обогрев сиденья, обогревош кор мекарда бошад, бале, кор карда. Бас намихла ҳолат дорад. Марҳамат кунед. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, срочный, арзанда аст. Яъне фикротон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Нархи беҳтарин месонед. Ҳамин не? Бародарои ман, дӯстдорони электромобил, тамошо кунед. Ане Айон С будааст, бародарон, ки Айон С простой, не, комплектацияш бисёр хушроак аст, бисёр навороченный аст, бародарон. Солаш 2021, неки пробег 19 ҳазор километр пробег доштааст, пробегаш ҳам кам. Панорама дорад, камераи 360 градуса, сиденье лифт. Ҳамин электромобилҳо, бародарон, солҳои 2001, 2001 мегӯем, 2021, 2022шон фул омадаги аст. Баъд ива 23, 24 полный простой кардагиам, бародарон. Ина бор аҳамият ина электромобил фурӯш ҳама, бародар, ҳам хеле гуфт, ки солҳои 2021, 22 зури бад бировардагиам барои хеле рейтинги худашон. Баъд, бародаро, уже комплектация простой кардем. Хулас, мошинчаи мо ҳолаташ идеальный, нархи беҳтарин. Нарха нигоҳ кунед, 132 ҳазор сомон срочный фурӯхтанаш. Ҳуҷҷатошон солона будааст, бардаро, на тонировка, ҳуҷҷат ҳамаш солона, нав. Балонош, дискачош хушрӯак аст. На камера чи нигоҳ кунед, 360 градуса. Кузовошам тозаак аст, сеташам бисёр сети хушрӯ. Айон С стопошам кам кам фарқ мекунад, чи камтар мошин дигар хел аст. Задний парктроник. Салонро тамошо мекунем, ҳолати салон. Оҳо, чхолчошам бинед, бардаро, яки тамом дигар будастем. Сиденьёшон анҷо управлять мешавад, болош панорама, подсветкаи салон, рангио бивадиҳои хам барим дастилаш. Марҳамат, бародарон, касе гирад, бурд мекунад. Мошинча зуд. Сиденьёши лифт, салоношам дигар хел даст, аҳамияти даяшкати. Беспроводной зарядкаам дорад, селекторчош тамом дигар хел. Хуб, мультируль, 19 ҳазор километр пробег, торпедош, салончош идеальный. Марҳамат, бародарон, нархи беҳтарин. Toyota Verso. Марҳамат, бародаро, ки пурсида истодаги буд Verso? Ана Verso чай мо, варианти дизелиш. Мотор 2,2, мотори D4D аст. Коробка механика, 6 скорость мешавад, тонировка, ҳуҷҷатҳои солона, ҳолаташ хушрӯак аст, наки баъд и соли 2008 рестайлинг мешавад, мордаш уже дигар аст. Фарош, бамперош, стопои ақибаш фарқ мекунад. Мошинча ҳолаташ бисёр хушрӯак аст, бародаро, нархашам беҳтарин нарх аст. Нарх 76 ҳазор сомон, боз камтар муомила дорад, бародаро. Агар ин бензин бошад, агар мумкин 100 ҳазор нарх шавад, 100 ҳазор нархаш мешуд. Дизел аст, дизелам хушрӯ аст, хай дизелам, лекин нархошон камтарак, арзонтар нашуд, бародаро. Мошини ягон гап надорем. Нигоҳ кунед, чӣ хушрӯак, тонировкаи 50%, балонош нав, мотори D4D гуфтем, стопои ахирашам не дигар хел мешавад. Мошинча бе ягон камбудӣ, ба дилпурӣ аст, хушрӯак аст, бародаро. Салона тамошо мекунем. Марҳамат, ҳолати салон. Ана сеюм қаторашам ҳаст, я ана се қатора, як хелаш дорад сиденье, як хелаш не. Кожош, салонош бисёр хушрӯ, салони латтастоесу, кожаныйсу, хушрӯак аст. Марҳамат, ана пробегаш бошад агар 187 ҳазор километр, кам будааст пробегаш. Кожаный руль, мультируль, круиз контроль, баъд камераи чанд градуса мешавад, пешу ақиб камера дорад, се камера, дута пеша вай мекунад, нишон медиҳад, якта ақиба. Заводской аз худаш аст. Старт стоп, климат контроль, на механика, шаш скорость гуфтем. Ҳолати салончош хушрӯак аст, ягон чи камбудӣ дида намешавад. Марҳамат, бародарон, расходаш бошад 8 литр. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат кунед, лайка фаро.